ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввори имрӯза мо якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем, ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо низ замин, мошин, хона, квартира, ягон техника, ягон компания дошта бошед, метавонед суратҳоро ҳамроҳи маълумоташ дар имо WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯштам мегузорем. Ирӯз 8 июли соли 2024 1000 рубл 120 сум дар бонки Эсхата. ба канали Саудо ТВ хуш омадед. ирӯза навор астай. Opel Astra дорем, Opel Sedan астай, мотоцикл роӣ кардан, Nexi Chevrolet дорем, Daewoo Matiz астай, Toyota Corolla астай, Hyundai Avante астай, Mercedes C-Class астай, Vaz 21 14 астай ва дигар мошинҳо баҳри шумо то охир тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ дар ҳамин навори мо бачаҳо лайкҳоро занед, дар канали мо подписатсия кунед, подписатсия. ана ака навора сар мекунем дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, бор ба бисморо ба Тоҷикистон ҳаракат мекунад. касоне ки бор дорен, марҳамат тезтар роӣ кунен, успед када акамон ҳаракат ба Тоҷикистон калестед. дӯстони азиз, тамоми WhatsApp ки мондагиам, рақамҳои WhatsApp шаҳриёро дар тамоми шаҳрҳои Россия студентский билет мекунам. ана зан мард синну сол умуман фарқ надора, одами боваринокай марҳамат кунед, бинависен дар муддат. дӯстон, мегзарем ба якум мотоцикли фурӯшӣ имрӯза. мотоцикли фурӯшӣ Suzuki астай ки мотоцикл. адрес дар ноҳияи Кӯйбеш. соли барориши ҳамин мотоцикл 2023 сол. мотораш 200 куба. ана ҳамин мотоцикл дарҳол бояд савдо карда шавад бо нархи 9500 сомонӣ. касоне ки мотоциклхар ҳастанд, мақсад ҳамира 9000 сомдан мефурӯшаш. бачаҳои азиз, 9500 мега 9000 сомонӣ савдо карда мешавад. ватсапшон 7961. аз номи канали Саудо ТВ занг занед, бо шумода ягон сум арзон мекунанд. фақат бачаҳо срочна акада сум дар корай. ҳамин мотоцикла дарҳол бояд чӣ кунад, савдош кунад. айни ҳол сумуш дар кора. бачаҳо мотоцикл харода метавонед навора роӣ кунед. ҳамин рақамҳои акара метавонед падилиса кунед, ӯ метавонад бихара. бачаҳо азиз, мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra астай ки дар кузуфи седани тоза фасони хушрӯ. соли барориш 1994 дар ноҳияи Ҷайҳун бо нархи 38000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯчориш бензин плюс газ, объём мотор 1.6, коробка передачи механика. ана ҳамин седан дарҳол савдо мешавад. 38000 мегам, бо савдои хуб мекунанд. солиш 94. ватсапшон 7031 метавонед занг занед. мегам мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, хадавои ҳамаш 100%. кадоме мегираш ошиш шава, ина биё бин ай пеш омада. мақсад проверка кунед савдо дар назди мошин дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангирда қарор дорад. дӯстон, касоне ки мехаранд марҳамат занг занед, маслиҳатка бигиред шава. мегузорем ба семин мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz астай ки автоматика. бачаҳое ки хоҳиш карден автоматика Matiz навор кунем, ҳамеша ёфтед. номерако транзит, краска тоза, ҳолати хуби техникӣ. объём мотор 1.3, коробкаш автомат, газ плюс бензин, 38 бо савдои хубам дора. дар Душанбе 2002 сол Daewoo Matiz савдо карда мешавад. 38000 сомонӣ, салон тоза, ҳолати хуби техникӣ. мошин беҳтарина мега, коробка автомат, кондитсионераш кор мекунад. ҳуҷҷатҳо то 29 декабра ҳаст, расход надора. корейский мошин хулас балоно 80%, но зада алиш мешава. варианто боша WhatsApp да найсен пешниҳод кунед. хулас маъқул кишид, алишам мекуне мега соҳиби ҳамин Daewoo Matiz. бачаҳо азиз, лайкҳоро занед, дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунед. навори баъдна худо хоҳад навори хонаҳо мешавад. касоне ки хонахар ҳастанд, тамошо кунед. беҳтарин хонаҳо, заминҳо, квартираҳо барои шумо мо навор карда истодаем.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мерседес Benz C-класс астае ки соли бароиш 1994 дар шаҳри Душанбе 40,000 сомон нархаш. Ана ҳамин Мерседес дар ҳол бояд чи савдо карда шавад бо нархи 40,000 сомон, бо савдои хубам дорад. Айни ҳол дар Душанбе нахаду мошин гаштасай. Газ плюс бензин, мотораш 1.8, коробкаш механика, ҳолати хуби техникида қарор дорад. Краска тоза, номери транзит. WhatsApp-шон барои маълумоти пурра 4630 метавонед занг занед аз номи канали мо Савдо ТВ. Мошин мега дар ҳолати хубай, 4 балон нав, краска созай, хадовои 100%. Масъалаи салоншам тоза ҳакай, ҳуҷҷат надорад. Занг занед, савдо мешавад. Варианти алишам боша пешнод кунем, маъқул боша мекунем алишам. Балоно средни, краска тоза, ҳамин қайки дӯстон азиз бе документ, ҳуҷҷат надора. алишам мешава. худотон бо вариантотона пешнод бикунен. 40,000 ба нарх омада бинен, маъқул боша бигирен дӯстон азиз. мегузарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ваз 2114 астае ки соли баромад 2005 сол дар шаҳри Бухтар, Қурғани Пешнада қарор дорад. бо нархи 16000 сомонӣ савдо карда мешавад. 2114 2005 сол. дӯстдориш бензини холӣ, мотораш 1.7, коробкаш механика, ҳолати хуби техникӣ. ассалому алайкум дӯстони азиз мега. нахаду ҳуҷҷати яксола, утилизатсия я умра, срочна сум дар корай савдо мекунем 16000 сомонӣ. мақсад не ҳуҷҷат мекунен, не утилизатсия мекунен, фақат мегирен, нахаду ҳай карда мегарден. камбуд хулас нагуфтан мақсад надорад. тоза ҳак мошинча. савдо дар назди мошин 16000 сум. мошин дар шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина. бачакои қирған ҳамҷен лайкура занен, дастура бардорен. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. бачакое ки хоҳиш кардем Toyota Belta навор кунем. соли баромад 2007 сол дар шаҳри Душанбе. 55000 сомон нарх, бо савдои хубам дорад. толка бензин, мотораш 1.3, коробкаш автомат, заправкаша фуромӯш мекунад. Toyota Belta 1.3 автоматика, ҳолати беҳтарин, краска тоза, савдо мешавад бо нархи 55000 сомонӣ. ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон нав, аккумулятор нав, расходаш 6 литр дар 100 километр, салон тоза. хулас мошинча нахаду айни ҳол дар шаҳри Душанбе нахаду гашта истодааст. алиш мешава намешава нагуфтам бачаҳо, худотон як вариантро пешнод кунед, может бит алишам бикунам бачаҳо азиз. хуласи гап Belta харо ҳамҷа бошен. агар ина маълумат 55000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp-шон 20 22 занг бизанед, аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат кунед. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Nexi Chevrolet астае ки соли баромад 1996, айни ҳол дар Душанбе 26000 сомонӣ. сабаби камтар қимат будани мошин, полни мошин фули фул. камбуд умуман надора. балоно фасон, мақсад дискои зур, краска тоза. камтар мошина расход кардан, гилагам гулкорӣ кардан. ба ҳам хотир 26000 сум мега, бо савдои хубам мекунанша. мошинчаи тоза, фақат ҳай мекунен, газа зер мекунен, мегарден. бензин газ, мотораш 1.5 механика, савдо мешавад 26 та. савдо дар назди мошин, мошин дар Душанбе, солҳои 96 сол. мошинча мега 100%, беҳуда нороҳат накунен, биен ай пеш бинен, савдо мекунен боз камтар. хулас муомилаи камбешам дорад. мегузарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata астае ки соли баромад 2007 сол бо нархи 54000 сомонӣ савдо карда мешавад. газ плюс бензин, мотораш 2, коробкаш механика, алишам мешава. алиши вариантро пешнод кунен, маъқул боша. мақсад алишам мекунен меган. 2007 мақсад нархи 54000, номерако транзит, краскаи сафеди тоза. WhatsApp-шон 9191 муроҷиат карда маъқул боша бигиренша. мошин мега ҳолати хуби техникӣ, беҳтарин ҳолат, кондитсионерш кор мекуна. алишам мешава, болои сум метн мега. мақсад ягон намуди Corolla ҳай, ягон мошинчаи нормални боша. агар алиш мекуне мега,
булош сум метием хулас амиқ алишам мешава. занг бизанен худотон бо маслиҳат карда мошинтона алиш кунед дӯстон азиз. хел ба нарх 54 та муомилаи хубам дора. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ҳастаи нафарое ки моро ба хотири астраҷӣ тамошо мекунанд. агар бошанд нависем ки мо ба хотири астраҷӣ тамошо кардастем. Opel Astra-G ҳастае ки краскаи тоза дар кузови Хечибек соли бароиш 1998. инами мордаҳои фасон душанбе да мега 48 та мегем бо муомила мекунем. бензини холӣ, мотораш 1.6 коробкаш механика, ҳами састиани савдо карда мешавад. рақамҳои WhatsApp 46 46 метавонед занг бизанед, маъқул боша бигиред дӯстон азиз. мошин мега ҳолати хуби техникӣ нахаду, ҳуҷҷати 1 сола дорад. илтимос беҳуда занг назанед. савдо дар назди мошин дар душанбе ҳозираш 48000 мегем бо муомилаи хубам мекунем. тезан соҳиби ҳами Opel Astra-G. дӯстон навори Саудо ТВ ирӯзаш тамом шид. ҳамин қа мошин мақсад ҳаракат кардем ки ёфтем, бар шумо пешниҳод кардем. мошиное ки хоҳиш кардем ҳамо шумо ҳаракат кард пешниҳодтон кардем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ дар ҳамин навори мо битонед агар лайкҳоро занед, дар канали мо подписатсия кунед. навори баъдна хонаҳои арзон дорем, тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунем бачаҳо. мошин, замин, хона, квартира чизе боша агар дар ҳамин WhatsApp роӣ кунед, суратошай, видеошай, фасонка, качествени партоен мо рекламаш мекунем, фурӯшам мегузорем. навор тамом шид. боқӣ дар амони худо. лайкҳоро занед, дар комментария нависем ки аз куҷо то чанд сума хона, мошин дар ку пешниҳод мекунем. боқӣ дар амони худо бардор азиз.